ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои азизи канали мо. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо ба магазини Реал мисли як гӯем мағозаи майдачӯдае ки мо дар шаҳри Душанбе доштем, ба ҳамон монанд мебошад. Дар Реал аз хӯрокворӣ сар карда то масъулаи битаво, яъне техника, мумкин электротехника дидан мумкин аст. Акнун мо як подписчик бисёр хоҳиш кард ки нархи ноутбуку нархи телевизорро дар Олмон ба шумо бигӯем. Ана ин ноутбукҳое ки шумо мебинед 529 евро мебошад. Нигоҳ кунед. Ана ин ноутбукҳои дигар сар мешавад аз 300 то 400 то 700 евро. Телефонҳо низ нархош ҳар хел аст. яъне нархҳо сар мешавад аз 150 то 799 800 евро. умуман телефон дар ин ҷо хеле қимат аст. он нафаре ки дар Олмонанд медонанд, нисбати давлати мо ва кишварҳои Русия дар ин ҷо хеле гарон нарх мебошад. аз нигоҳи ман чандин мағозаҳои медиа маркетро дидам, хеле ҳам қимат аст. телефон, ноутбук, телевизор масалан баъзе вақтҳо хеле арзон мешавад. скидкаи калон, масалан рӯзи 27 ин ҳафта дар тамоми дунё чорнаи пятница мешавад ва дар ин рӯз шумо метавонед ки аз магазинҳо даромада телевизор, ноутбук, телефонро арзон гиред. ана ин телевизорҳо скидка шудааст. нигоҳ кунед, 363 евро. намин телевизоре ки мебинед плазма мегӯянд, мана дар хона пайваст мекунед, бемалол бо ютуб пайваст мешавад. инаш 139. телевизори хурдакак, инаш 222 евро. бисёр телевизорҳои мустаҳкам ҳастанд. истеҳсоли ба фикрам истеҳсоли худи Олмон мебошад ва бисёр ҳам мувофиқат мекунад. дар ин ҷо тавре дида истодаед, арзон шудааст. грил мекунем ку масалан гӯшти мурғу дигару ҳамин 34-36 евро шудааст. 24 евро хурдаш мебошад. ана ин мошинчаи дастгоҳи дузандагӣ мебошад, номаш малютка, 14 евро шудааст. дар ин бора баъдтар блог мекунам. ман аз ин харидорӣ кардам барои шумо азизон ва ман баъдтар нишон медиҳам ки ин малюткаро чӣ хел истифода мебаранд. ин грил кунак мебошад ки аз 39 то 36 евро дар мағозаҳои Олмон имрӯз скидка шудааст. ана ин тавр тайёр мекунанд. тарзи тайёр карданашам нишон дода шудааст. тавре дида истодаед. дар худи мағоза рекламаи ҳамин маҳсулотҳо ва он дастгоҳҳои электроние ки арзон шудааст нишон дода мешавад ва шумо метавонед ки аз ин истифода баред. агар харидор шудан хоҳед, аввал мебинед, баъд мехаред. дӯстони азиз, дар ин бора баъдтар ҳатман барои шумо блог мекунам. ана ин мошинчаи дастгоҳи малютка ҳам мо гирифтем ва ҳатман ба шумо нишон хоҳем дод ки онро чӣ тавр истифода мебарад ва ман онро чӣ тавр яъне истифода мебарам барои корҳои рӯзгор. хеле ҳам нигоҳ кунед, хеле ҳам удобни гӯем русикада барои мо, яъне мусоид аст. ана мехоем мошинчаи малютка, масалан ягон чи духтар, ягон парда медӯзем, ягон чизи занона медӯзем, бисёр ба мо мувофиқат мекунад. баъд ҷои бисёрро ҳам намегирад. дӯстони азиз, акнун мо барои шумо шакароб мепазем бо кефир. тамошобинони азиз, инак ба тайёр кардани шакароб сар мекунем. тарзи пухтани хамир, яъне фатирро шумо метавонед ҳар кадбононро бо таври худаш мекунед. дар об каме намакро ҳал мекунем, орд меандозем. дӯстони азиз, мувофиқ ба чашм нигоҳ мекунем ки чӣ қадар орд ба мо лозим аст ва ҳамаи кадбононҳо худашон бо таври худашон орду равғанро бо чашм дида меандозанд. яъне намак, об, равған ва баъзеҳо сода ҳам меандозанд. мо сода намеандозем. ҳозир аз ин маҳсулоте ки дида истодаед, яъне фақат аз намак,
об, равған мо фатир мешурем. Аввал хамирашро мешурем ва болояшро бо як мато печонда мемонем ки каме дам хӯрад. Ҳатман дам хӯрдани хамири мо муҳим аст. Баъзеҳо ба фатирашон дрож медозанд, яъне хамирмоя. вале мо бехамирмоя барои шумо ҳозир фатир мепазем. дӯстони азиз, тавре дида истодаед, хамири мо тайёр шуд. мо фатир мешурем. хамир бисёрам мулоимак шуд. нигоҳ кунед. мо фатирро тайёр мекунем. ана нонпари тоҷикӣ кати мо фатирро тайёр мекунем дар духовка, яъне дар тафтон, дар ҳарорати 220 градус дараҷа мо фатири худро пухта мегирем. акнун мо чун ҳамешагӣ ба тайёр кардани салат хӯриш омода мешавем барои шакароби худамон. имрӯз помидору бодиринг камтар буд. шумо метавонед ки худатон аз редиска, масалан болгарӣ, дигару дигар истифода баред ва салат тайёр кунед. ҳар кадбону ҳар хел салат тайёр мекунад. аз помидор, бодиринг, пиёз мо салат тайёр мекунем, вале пиёзро агар хоҳед меандозед дар помидору ва нахоҳед онро пиёздоғ мекунед. имрӯз бо пиёздоғ шакароб тайёр мекунем. ҳозир пиёзро камеашро гирифта он тараф мемонем ва дар равғани маска бирён мекунем. баъзеҳо чакка меандозанд дӯстон, баъзеҳо масалан вобаста ба таби худатон. мо ҳозир кефирро гарм кардем, чаккаро ҳам гарм мекунем агар чакка бошад. ин кефир аст дӯстои азиз. 2 қути кефирро гарм кардем, фатирро реза кардем, дар болои фатир рехтем ва аз болояш салатро. иштиҳоитон бо мо бошед.